Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Салом алейкум дӯстони азиз, ин аст нашри навбатии барномаи футгол. Пауло Дибала метавона Ювентуса тарк кунад. Манчестер Юнайтед фурӯши Ромелу Лукакову Погбара интизорай, то ки Дибалара харидорӣ кунад. Ин дастае ки и бозингара таги чашм кардагиай и ПСЖ ай. Ҳамворам фурӯши Неймара интизоранд. Ҳамин рӯз як хабари нав биромад. Дибалара Тоттенхем ба нархи 90 миллион евро хариданӣ ай. Тоттенхем охирон вақто баъди чанд қайд трансфер накарданаш як-якбора бозингарои зура харидорӣ дора. Ленд хирсанд мешавад. Ювентус баъди ин қадар харидориҳои хуб сер нашидай. Махсус барои роҳати ҷони Роналду баъди Делик, Неймарам ай ПСЖ хариданианд. Айрӯи хабарҳои сомонавӣ шояд Дибалараву болои 100 чанд миллион еврои дига дода Неймара ба даст биёранд. ПСЖ хичам Дибалара таи чашм кардагиай ку. Барселона ай беҳтарин тарбиятгарош маҳрум шид. Хави Симонсе ки мо дар бораш дар бандномаи талант маълумот дода будем, ба ПСЖ гузашт. Баъди ҳамин гузариш мегӯянд ки Барселона ҷуртар тарбиятгар шаҳр даст дод, то ки муносибатҳошон хатти ПСЖ соз шавад барои иҷро кардани трансфери Неймар. Агар аҳамият додагӣ бошен, ҳамин равзанаи трансферида ҳар як трансфер ба дигараш ягон хел алоқамандӣ дорад. Бавария ҳолиам ай дилёвии Лерой Саневу Манчестер Сити бефара нашидаю, ҳолиам умеди харидани ҳамин бозингара дорад. Хотиррасон мекунем ки Рибериву Робен дастара тарк кардагияну дар ҷои уво Бавария маҷбура ки бозингарои хуба биёрад ва ба гуфтаи сармураббии Бавария Нико Ковач Лерой Сане бозингари орзуҳои Бавария ай. Муваффақият барои Бавария. Баъди травмаи Асенсио ки бозингара тӯли 9 моҳ ай футбол маҳрум месозад, Реал Мадрид шояд на Хамеса, на Себальоса нафурӯша, барое ки баъди рафтани Бейл ай тарафи рости хатти ҳамла тоқа Винисиусу Васкес мемонанд. Шояд ай байни Хамесу Себальос тоқа якташа фурӯшану ба ҳамин тамом. Ба ҳамин барномаи морам ба охир расид. Ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошед. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.